Assalomu alaykum amakilar, xolalar. Pamperslarga ham, dori-darmonlarga ham pul yo'q. Mana 5 dona pamperslari qoldi. Onam yurib ketishlarga yordam beringlar, sahih insonlar. Iltimos, sahih insonlar yordam beringlar onam yurib ketishlariga. Amakilar, xolalar, onamga yordam beringlar. Onamga yordam beruvchilar hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Duo qilib turganlar onamga ham hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин наворо тамошо доред. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва бар ҳамаи шумо саломатии хоҳон ҳастам. ва он касое ки дар ин моҳи шарифи рамазон аз барои Аллоҳ хайр мекунед, фаромӯш накунед ки Худованди мутаол аҷр ва самараи ин хайри шуморо дар рӯзи қиёмат иншоаллоҳ зиёдатӣ бармегардонад ва самараашро дар рӯзи қиёмат хоҳед дид. бар ҳамаи шумо маълум аст ки ин наворо дуввум бор аст гузошта истодаем, ба хотири оне ки дар навори якумамон алҳамдулиллоҳ 9347 сомонӣ ҷамъ шуда буд, гузаронда будем ва айни ҳол бемор дар ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. аммо мо кӯшиш мекунем ки то ҳадди имкон боз 10,000 сомонӣ дигар лозим аст, яъне ки ҳамагӣ $2000 гуфта буданд. хуб, мо шуморо маҷбур намекунем ки ҳатман бояд шумо гузаронед. ҳар касе ки хоҳиш дорад, ҳар касе ки ихтиёр дорад, ҳар касе ки ба хотири рӯзи қиёматаш ва ба хотири ризогии Аллоҳ хайр мекунед, дар ҳамин рақамҳо карта пайваст аст. метавонед ки ба ҳамон рақамҳо чӣ қадаре метавонед дастгирӣ кунед, я дастгирии дигар кунем, иншоаллоҳ боз хуб мешавад. фаромӯш накунед, мо ҳаққи як касро намехӯрем, иншоаллоҳ ки ҳаққи як кас барои мо лозим нест, аммо кӯшиш мекунем ки ҳарчанд мо ҳам ба ҳамин хел ниёзмандон кӯмак расонем. 9347 сомонӣ ҷамъ шуда буд. хуб, ин дафъа чӣ қадаре ҷамъ мешавад, албатта бар шумо маълумоти пурра медиҳем. ӯ касое ки дашно мекунед, ӯ касое ки ҳақурат мекунед, ӯ касое ки мегӯед ки ин пулҳоро шумо ҳаром мехӯред, худованди мутаол шоҳид аст ки моро падару модар ба ҳаромхӯрӣ ба воя нарасондаанд. хуб дӯстони азиз, гапро дароз намекунем. ҳар касе ки хоҳиши хайр кардан доред, фақат аз барои худо хайр кунед. хуб, бар ҳамаи шумо тансиҳатӣ ва касби коратон баракат хоҳон ҳастам. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.